ассалому алайкум ҳамватнони азиз. Сеҳат саломат ва хунук сарбаланд бошед. Ман ба шумо гуфтам ки дар бораи ҳамин номбар мекунам дар бобати ҳамин чизое ки номбар кардам аз ман савол кардем ки барои кадом бемориҳоро ва чӣ гуна тавоат карда мешавад ва ман ба шумо тавсия медиҳам. Аз касе тавсия напурсед, ваъда диҳед ки фақат аз ман тавсия мепурсед. Табобат бо ёрии об, табобат бо ёрии сиёҳдона. Дар бобати об омадагӣ дар Қуръон ки аз об ҳама чизро мо зинда гардонидем. Сиёҳдона дар ҳадиси пайғамбар ба ҳама дард давост магар на сиёҳдона. Асал инчун дар сураи Намл омадагӣ, дар сураи Занбур ки Занбур аз ҳамаи чӣ мегӯянд растаниҳои табобатшаванда нектарин мегирад ва оварда асал тайёр мекунад. хоб чорум дар бораи чӣ мегӯянд ҳилба ҳам омадагӣ. Ҳилба ҳам табобатшаванда аст. Панҷум қистулҳинд. хоб шашум чиз қистулҳинд пеш аз панҷ намуд мехонем, пеш аз ҳар намуд мехонем. Ҳиҷама гуфтем ки дар шабе ки ба Исро Меъроҷ ки рафт дар моҳи Раҷаб аст ку 27 Раҷаб. Дар Исро Меъроҷ ки рафтак ҷаннату мисол дузахта ҳазрати Ҷабраил пайғамбар нишон дод. Ҳамун шаб вақте ки пайғамбар ба замин фаромаданӣ шуданда ба кадом тарафе мегӯянд наменигаристам бо малоикаҳо хайру хуша мекардам. Малоика ба ман мегуфтанд ки эй Муҳаммад, уммататро ба чиз ҳиҷома кардан амр кун. Ин шашум. Ҳафтум шулукдармонӣ. Шулукдармонӣ ин дар замони қадим шулука вай мекардан, истифода мебурданд. Дар тиб ҳаст, дар медисина. Ман ҳамин дипломи медисинама дар Россия бо мавзӯи шулукдармонӣ ман ҳимоя кардам. Пеш аз ман ҳеҷ кас ин мавзӯда ҳимоя накардааст пеш аз ман. Пас аз манам ҳеҷ кас намекунад, барои ки шулукдармониро одамо гуфти тоҷико ки бом намефаҳманд ки чие. хоб ана дар бораи шулукдармонӣ як мисол ба шумо оварда. Як қиссаи аҷоиб аст. шиносон нақл карданд дар Дубедаи чишидаги Файзобод шидаги қисса. Як аср пеш шидаги қисса. Легенда мегӯянд ку ҳамаха шидаги. Баъд ҳамин як писар бемориҳои вазнин мешавад. Баъдам писар хештаворш мебаранд, дар ҳамун чӣ мегӯянд дара мепартоянд. Дара мега партоя мешавад. Баъд ӯ бача тоб хӯрда омада дар рӯи кӯли шулукҳо мепартояд. Ки ҳамин шулукҳо маро бигазанд бихӯранд, биморам ҳаминон халос шавам мегӯянд. Ранги ман гуфтам ки хоҳарам ки ҷияномо бигӯянд ки бара мара реза кунанд, шашлик кунанд бихӯранд, ай ман халос мешаванд. Хеле бачаам хеле мегӯяд ки ман барам дар дили шулукҳо хоҳам партом, шулукҳо маро вай кунанд бихӯрам, ҳамино ай ман халос шавам. Шулукҳо мегиранд ира чизош табобатш мекунанд, ҳама чизои мехӯранд, мебароранд даруни бача. Бача мехезад, хонашон меояд, хонагиашон мебинад, мегӯяд ки и рӯҳуш боша омада боша. Хеле шӯхӣ ку мегӯяд ки ин мурдагӣ нест. Чӣ хел зинда шуда омада? Мегӯяд ина мара мегӯяд шулукҳо табобат карданд. Пас аз анамин ба одамо ба шулук бовар мекунанд. Пес аз ин одамо шулукро қадar бовар намекунанд. Ҳозирам шумоам асли 21 мумкин 95% одамо шулук бовар накунанд. Яке баъд анамин воқеае ки бача табобат мешавад, ба ҳамаи мо аз бигем Дубедаи Файзобод дигар то ҳозир дигар шулукҳо табобат мекунанд. Як шиноси мо аз Дубедаи Файзобод ба мо қисса кардагӣ буд. Барои мегӯянд ку шунидан ка бояд монанд дидан. Табобат ҳар дардеро мегӯянд ку давоест. Барои ҳамин касе шарм мекунад ку мегӯянд ку дар чоркитоб омадагӣ талаб кардан ҳиққати кор аз худо шарм дор, шарм надор. Дар бораи табобат кардан шарм надошта савол тиҳем. Бо ман духтур ҳастам ва духтур шумо дар комментарий нависед ки ҳамин хел беморӣ аст. Диагнозтона нависед. Ман шумода дар читон комментарий ёки дар видео карда ба касое ки бо ҳамин хел беморӣ доранд, видео карда дар интернет мегузорам иншоаллоҳ. хоб касе ки чӣ беморӣ дорад, диагнозтон аниқ аст, чанд сол шуд ки табобат карда истодаед, табобат натиҷа наметиҳад. Касоне ки акнун табобат карда истодаед. Яъне ки ин суханои ман чӣ мегӯянд ҳақиқат аст барои шугъфтисам. Ман аввал худам истеъмол кардам ва чӣ гуна бемориҳоро ман табобат кардам, ба шумо гуфта истодам ку ва худамон оилавӣ истеъмол мекунем. Бале, боқӣ нағз бимонед ва поделиться, лайк ва подписаться фаромӯш накунед. Миннатдорам аз диққататон.